салом дӯстон, бо шумо ҳастам. ман Мубориз Аҳадов. Чӣ хеле огаҳ ҳастед? ман ҳамеша оиди телефонҳои мобилӣ ва программаҳои ҷолиб зиёдтар маълумот медиҳам, ки барои истифодаи он вақт лозим аст. шуморо мебояд барои омӯхтани наворҳо соатҳои зиёд назди телефони худ шинед, чун аз худ кардани секретҳои телефонӣ кори осон нест. аз ин хотир барои ҷолибияти барномаҳоям мавзӯеро интихоб кардам, ки шояд дар андешаи ҳамаи мо буд. оё андешидаед, ки самолёт чӣ гуна ба ҳаво парвоз мекунад? мехоҳед пас аз парвоз аввалин шуда сумкаро гиред. дар кадом рӯзҳо бо самолёт парвоз кардан хуб асту дар кадом рӯзҳо хуб нест? чаро? мехоҳед ба шумо дар самолёт такроран хӯрок диҳанд? ин ва дигар маълумотҳои зарурӣ дар видеои имрӯза. барои моҷрои аксро бояд қайд кард, ки агар хоҳиши гузаштани сарҳадро доред, на аз самолёт, балки барои эконом шудани маблағатон метавонед аз ин таксиҳо истифода кунед, ки тӯли солҳост моҷиронро бо нархҳои арзон бурда меоранд. бояд як чиз дигарро қайд кард, ки агар бо самолёт ба Тоҷикистон рафтанеду борҳоятон зиёданд ва худ огаҳ ҳастед, ки аз бори зиёдатӣ дар самолёт маблағи калон гирифта мешавад, беташвиш бошед. ин мошинҳо борҳои шуморо бо хости худованд соқу саломат бурда мерасонанд. мошин рӯзҳои наздик ба роҳ мебарад. нархи 1 кило бор бошад 50 рубл. афсӯс, чаро дар самолётам одамонро ҳамин гуна аз рӯи кило ҳисоб карда билет намефурӯшанданд? нигоҳ кунед, ин одам ва ман ҳам бо як нарх билет харидорӣ менамоем. магар ин аз рӯи инсоф аст? хайр, гапро дароз намекунем, видеоро оғоз мекунем. рафтем. замоне буд, ки мардум барои аз ҷое ба ҷое рафтан вақти зиёди худро сарф мекарданд. ҳоло бошад барои тай намудани роҳҳои дурудароз вақти зиёд ҳам лозим нест, зеро самолёт мушкилкушои ин муаммост. ҳангоми дидани самолёт ва ё нишастан дар он шояд боре андешида бошед, ки самолёт чӣ гуна ҳаракат ва ба ҳаво парвоз мекунад. самолёт аз ҳисоби қувваи зӯрӣ ҳаракат мекунад. барои қувваи зӯриро соҳиб шудан дар самолётҳои муосир матор ва қубурҳои ҳавогузар насб шудааст. қубурҳои ҳавогузар аз ҳисоби ҷараёни бо суръати ҳаво қувваи зӯриро ҳосил карда самолётро ба пеш тела медиҳанд. аз сабаби он ки қаноти самолёт моил, яъне уклон сохта шудааст, ҳангоми бо суръати баланд ҳаракат кардан зичии ҳаво аз зичии ҷисм, яъне самолёт зиёд шуда онро ба самти муқобил тела медиҳад. вақте самолёт ба пеш ҳаракат мекунад, ҳаво аз таги қанот гузашта қувваи болобарӣ ҳосил мешавад. қисми пешу қафои қанот қату рост шуда ҳангоми ба поён хам кардани ин қисмҳо қувваи болобаранда хеле зиёд мегардад. дар сурати баланд шудани суръати самолёт қувваи болобардорӣ аз қувваи ҷозиба зиёд шуда самолётро ба ҳаво тела медиҳад, яъне ба парвоз меояд. ҳангоми боло бардоштани қисми пешу қафои қанот самолёт бошад ба сӯи замин ҳаракат мекунад. дар кадом рӯзҳо бо самолёт парвоз кардан хуб асту дар кадом рӯзҳо хуб нест? чаро? аз рӯзҳои ҷумъа хусусан бегоҳ сар карда то рӯзҳои якшанбе самолётҳо одатан пур аз мусофирон мешаванд. дар навбатисии дурудароз зиёд будани мусофирон дар дохили тайёра шояд ин шуморо нороҳат кунад. аз ин рӯ кӯшиш кунед парвозатонро дар рӯзҳои душанбе, сешанбе ва панҷшанбе гузоред. дар ин рӯзҳо мусофирон кам буда ҷойҳои нишасти холӣ бошад зиёдтар. нишастан дар назди тирезаи самолётро меписандед? шояд дар ин рӯзҳо насибатон гардад. агар маслиҳати дигари моро ҳам нағз дар ёд гиред. кӯшиш кунед дар ҳавопаймо охирон дароед ва дониста бошед, ки пас аз шумо ҳеҷ кас намеояд. нигоҳ кунед, кадом ҷой холӣ ва ба шумо писанд аст, рафта шинед. дигар ҳеҷ кас шуморо нороҳат намекунад. мехоҳед ба шумо дар самолёт такроран хӯрок диҳанд? пас ин маслиҳат барои шумо.
дар ҳамаи тайёраҳо як вақт хӯроки гарм ё чизе барои хӯрдан дода мешавад. ҳар касе дар самолёт парвоз кардааст албатта инро хуб медонад. агар иштиҳои хуб доред ё ин ки боз меъдаатон талаб кард, шарм накарда такроран хоҳиш кунед, чунки дар самолёт нисбат ба шумораи мусофирон зиёдтар хӯрок гирифта мешавад. ин хӯрокҳо бошад муҳлаташон хело кӯтоҳ буда баъди фуруд омадани самолёт партофта мешаванд. агар бо муомилаи хуб муроҷиат кунед, гумон мекунам хоҳишатонро рад намекунанд. дар самолёт телефонҳоро хомӯш ва ё ба режим полёт монед. Дамы и господа, мы готовы к взлету. Пожалуйста, убедитесь в том, что ваши ремни безопасности застегнуты, подтянуты по размеру. Электронные приборы, средства связи выключены. ҳар нафаре ки дар самолёт парвоз кардааст, бешубҳа аз чунин эълонҳо огаҳ буда ва ҳар парвоз инро шунидааст. пас аз чунин эълонҳо телефонро ҳатман ба режим полёт ё хомӯш карда монед. баъзан мусофирон ба ин чиз аҳамият намедиҳанд ва гумон доранд ки ҳеҷ боке надорад. парвоз ва нишастани самолёт лаҳзаҳои хатарноктарин ба ҳисоб меравад. аз ин сабаб шунидани ҳар як сухан барои лётчик муҳим аст. агар мо телефонро хомӯш накарда дар суҳбат бошем, дар ҳақиқат мавҷудои телефон барои гуфтугӯи байни лётчик ва коргарони фурудгоҳ халал ворид мекунад. чӣ тавр? чунин садоҳои нофорамро мо ҳангоми телефон дар назди радио, калонкаи мусиқӣ ё телевизор будан касе ба мо занг зад мушоҳида кардаем. аз ин рӯ барои бехатарии худ ва дигарон мо бояд қоидаҳои талабшударо риоя кунем. мехоҳед пас аз парвоз аввалин шуда сумкаро гиред. бисёре аз мусофирон мехоҳанд пас аз парвоз аввалин шуда сумкаашонро гиранд. ҳангоми супоридани сумка пеш аз парвоз аниқтараш дар вақти регистратсия каме босабр бошед. кӯшиш кунед борро дар вақтҳои охири регистратсия 15-20 дақиқа пеш аз басташавӣ супоред. одатан ҳангоми регистратсия борҳои ҷамъшударо кормандони фурудгоҳ пешопеш бурда бор мекунанд. борҳои охирини аз регистратсия гузашта баъди фуруди ҳавопаймо дар аввал фароварда мешавад. ин ба шумо имконият медиҳад ки боратонро зудтар дастрас намоед. роҳи дигар бошад, аз маблағи шумо вобаста аст. барои зуд дастрас шудани борҳо метавонед аз бизнес класс чипта харидорӣ намоед. маслиҳати дигар ин ки чизҳои қиматбаҳо аз ҷумлаи пул, тиловорӣ, инчунин ҳуҷҷатҳоро ҳамеша бо худ гиред. ин буд чанд маслиҳате ки пешкаши шумо намудем. бо мо буданро фаромӯш накунед. ба шумо парвози бехатарро таманно дорем. худо ҳофиз.